ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Инак аз 30 июни соли 2025 то 30 июни соли 2026 қоидаи даромадан ба Русия, яъне ки ба Русия рафтан иваз мешавад. Инро 7 ноябри соли 2024 ҳукумати Русия таҳти рақами 1510 қабул карда буд фармон дар бораи қонуни шартҳои нави аз сарҳад гузаштан. Ин мақсадашон буд ки як ба мисли госуслуг як сайт созанд, яъне ки эксперимент цифровой профиль на сторонах гражданина, ки дар онҷа ҳама яъне ки маълумот дар бораи шаҳрванди хориҷӣ ҷойгир мешавад ва инчунин дар онҷа шумо метавонед ки яъне ки суғуртаи тиббӣ кунед я медицинская страховка. Қисми якумаш аз 1 декабри соли 2024 сар шуда буд ва дар 4 фурудгоҳ яъне аэропортҳо изи ангушт мегирифтанд, расм мегирифтанд. Дар Домодедово, Шереметьево, дар Внуково ва Жуковск. Акнун аз 30 июн дар тамоми пунктҳое ки дар тамоми ҷойҳое ки Русия сарҳад дорад аз онҷа мегузаранд, ҳатмӣ мешавад. Як навоварӣ нав мешавад ки шумо бояд ки дар муддати 72 соат то 72 соат пеш аз сарҳад гузаштан бояд ки шумо худро ба қайд гиред дар ҳамон ба мисли госуслуги як сайт кушода мешавад, як хизматрасонӣ ки бо номи рӯайдӣ, номаш рӯайдӣ мешавад. дар онҷа бояд ба қайд гиред худа, дар онҷа ному насаб, соли таваллуд, шаҳрвандӣ ва расми худро шояд ҳам пурсанд. Шумо бояд ки пешниҳод кунед расми шиносноматонро. Дар муддати 72 соат ба шумо ҷавоб мегардонанд ки вазораткорҳои дохилии Русия даъво дорад нисбати шумо ё роҳи шумо баста шудааст ё не, вале ин маъноеро надорад ки аз дигар тараф баста шуда намешавад, яъне аз тарафи ФСБ, Росфинансмониторинг, аз тарафи ФСИН, яъне ки зиндонҳо, аз тарафи Роспотребнадзор, яъне касалӣ дошта бошед, аз тарафи ҳатто вазорати корҳои дифоъ, яъне ки армиярам ба инҷа пуш кардан, онҳо метавонанд ки рӯи шуморо ба Русия банданд ва инчунин шуморо дар сарҳад метавонанд ки баргардонанд. Агар шумо ки дар сурате ки шумо қайд накардед, шуморо ба Русия роҳ наметиҳанд. вақте ки шумо худро дар қайд мегзаронед, ба шумо як QR-код мебиёяд, шумо ҳатман онро бояд дар сарҳад нишон диҳед. дар сурате агар ки ягон касалӣ дошта бошед, ягон кас мурда бошад аз хештаворатон, наздиконатон, дар ин маврид на камтар аз 4 соат, яъне ки 4 соат пештар шумо бояд ки ҳатман хабардор кунед. дар сурате ки шумо агар ин корро накунед, шумо ба Русия роҳ дода намешавед ва ҳатман шумо бояд ки мақсади ба Русия рафтанатонро дар инҷо нишон диҳед. боқӣ саломат бошед ва мардум паҳн кунед, чунки мардум инро донанд ки барвақттар аллакай сари вақт тайёр шаванд, чунки мо медонем ки шояд дар аввали кор мушкил шавад, як моҳи аввал хуб кор накунад, ин сайт, ин приложениашон кор накунад. ба ҳар ҳол бохабар бошед, ба дигарон ҳам паҳн кунед, чунки бохабар бошанд аз ин кор. Ин 1 сол давом мекунад, вобаста ба он мебинанд ки агар ки муваффақ шаванд доимӣ мешавад, агар ки на шояд ки дигар ин эксперимент, яъне ки инро дигар накунанд. боқӣ саломат бошед, дар паноҳи Аллоҳ.